салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз ма бегаҳда чихеле ки гуфтам пага қуртов мекунам абеда када нашиду бегаҳда қуртов кадистам фатирма тайёр кадам фатири куракам хел фатири руғанин кадам се руған када фатир кадам гуфтам барвақт абетит мондам шози гармаш мекунам чизое барои қуртов дар кора шаварм овардан шедрилета гуфтам якта майдачаша гирам калонша гирифтиям 1 кило гаша 500 грамм барои болоша ваймон тамом шидай таплёни масли хазаюшкамон тамом шидай ҳозир ина об мекунам камтарша гирифта баъд вайша тайёр мекунам салат тайёр мекунам барои қуртову лимон гирифтиям анор гирифтам духта баъд себ гирифтам динаям себ гирифтаги будан беҳад себи сочни ба маззаи хушу чангоша ҳами себ бобом айҳоид меоварданам хел ба мазза буд гӯем лингошка дидам қопча меовардан айҳоид инҷа боғ дорем даҳоид ай ҳамунҷа меовардан ранги ҳамун себда гӯем маззааш обдоришам хел ба маззагиш ранги ҳамун дина овардан бо имрӯз дина оварданам хел тамом шид гӯем то бегаҳа бо имрӯз шавҳарам овардиян ба ҳамин себ ҳозир ман ҳама чиза барои қуртов тайёр мекунам бо мо бошед дӯстони азиз. дӯстони азиз ина мехе қуртови мо тайёр шид руғани маскакати по ба маззатарай бинен чӣ хел рангаш зарди хушрӯй бушам ҳам хел ба маззаи хушрӯй шедрилетая инам хел тайёр шид қуртови мо кадоме хурдеста боша иштиҳои таом озима дарса хонада паруфтагиём шишта мо хӯроки шом мехӯрем пага иншоалло влога бо давом метиҳем имрӯзашда бегаҳ шид. салом алейкум дӯстони азиз имрӯз рӯзи дига давоми влоги гӯем динагимон инҷа ма хамири озиқ шӯридам да хамираш 2 та тухм андохтам камтарак ширу 1 пиёла руған гӯем амхел хамир шӯридам орду намак ҳамихел тунук кардам дӯстони азиз майдача бридам мухпар кардам бридам баъд ҳози кам кардам мегирану вай мекунам пухтана сар мекунам чизе ки дар хона боша ман ҳамон мегирам озиқ мекунам агар кефир мебуд кефир меандохтам кефир набуд шир буд шир андохтам ба ҷои кефир инама хел
дӯстони азиз, дар инҷа ман пухтана сар кардастам. Рости гап да дига блогеро бинум агар ягон чи пухтупаз кардаги бошанд ҳавас мекунам ба мехизм маям мекунам. Як духтарак да тамошо кардам. Номи каналаш Мадина влог. Ҳам хел дар сахонашда озиқҳои дидам, ҳаваси озиқам кард, ҳам хел хестам сразу озиқ кардам. Ҳамин рӯз дидам, сразу гӯем влога тамошо карда, баъди вай хестам озиқ шудидам. Ден раждениш буда, рӯзи мавлудаш. Да дарсахонашам хел пухтупаз. Ҳама чиё мондагӣ. Ман гуфтам хай мобайнаш мехезам, озиқа мекунам, озиқ осонтара. Хестам озиқ шудидам. Тез тайёр мешавад чихел ҳамин озиқ. Камтарак сода андохтам бо духтаро. 2 та тухм, камтар шир, намак камтарак, руғани подсолнечный ба камтарак ва сода. Хамирам хе сахта как шуридам хамирша, руғани хушру шуридам. Беҳатоли озиқҳои хуш мебинам. Иншоаллоҳ. Дар руғани тез намепазем ки сухта гӯем дурунаш хом набиёяд. Дар руған дар алови тез гарм бад намекунем руғана ки вай мешавад дарав сирх мешавад. набинед неёш дига вай сразу сирх шид руған ки гарм камтар гармтар буд. ҳозир пилтае паз кардам ки дар руғани гӯем дар скорости 4 мепазам. 6 не 4 намепазам. барои ки 6 да пази тез сирх мешавад, дурунаш намепазад. Ина хеле гӯем резонаки хушру намеояд. Бад набинед духтаро чиқар хушру омадай. Аз ман ҳамаша хушру карда мепазам. ҳам як та зувола гирифтагӣ будам. Мепазам шунози як 3 вай мешавад ба фикрам. 3 бор мешавад. ман инҷа кӯдако да пешам хурдестан, айсима пухтестам. ҳам хеле одами кӯдакдор. успед намекунӣ як чизе ба маза кунӣ, ҳам пеш пилта омада сер мешавад дарам пешат. Ина диюм бора гирифтам дӯстони азиз. аз бо як бор дига мегирам. То сеюмша мегирам ки диюмша бо ним мекунам. як бор дига мегирам баъд тамом. ҳамин нодири хулиган ғам метаи. дӯстони азиз, ҳама озиқома пухта шидам. набинед чӣ хел резонак омадиянд. ранги озиқи варақи омадиянд. мегӯи варақ вайшон кадай, руғаншон кадай. хеле мазаи резонак омадиянд. шумо метавонед ки барои аҳли оилатона тайёр кунед. охири онша гирифтам. гармае ки тамом озиқои ман қашид қай кӯдакода инҷа бо чанд қаша хӯрдам. ҳозир ка обеда ягон чи тайёрӣ мебинем бо барои овқот кардан. дӯстони азиз, дар инҷа ман обеда камтар мастова кардам. чанд қашид мастова накарда будем рости гап. ҳамин чизи сахтӣ чизи овдорам як кадан дар кор. ҳозир зелен майда мекунам, кефир мегирам чинида. ҳам хел укробу гашниш майда кардам. ҳам хел сер зелен кати гӯем кабуди кати бо ба мазаи нағзай. ҳозир мебарам обед мекунем. акумо кадом мехӯрдеста боша иштиҳои таом. дӯстони азиз, кефири ғавси хушрӯ буда. ҳамин кефири гирифтагишон. чӣ мегӣ? дар инҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем. дӯстони азиз, то видеои оянда худо нигаҳбонатон. хайр ҳаматон дар